ин ҳавли чаймайда назди бозори меҳргонда ҷойгир мебошад. ина марҳамат навастройгоҳое ки дар пеши бозори меҳргон ҳастанд. аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 600 метр мебошад ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ дар кӯчаи Сурхоб ҷойгир мебошад. аз ин тараф бозори меҳргон, кӯчаи Сурхоб мана ҳамин кӯча мебошад. аз роҳи калон то хона 600 метр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин кӯча медароем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 1.5 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. дӯстони азиз, боз такхонаам дорад. марҳамат 1 ҳуҷра, 2 ҳуҷра, 3 ҳуҷра ва таги бино такхона дорад. дӯстони азиз, такхона танҳо аз дохили бино роҳ дорад. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, ҳавлӣ дар кӯчаи Сурхоби ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. дар наздикии ҳавлӣ 2 мактаби замонавии калон, масҷид аст, мағозаҳо беҳисоб ва худи бозори меҳргон дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад. аз роҳи калон то ҳавлӣ ҳамагӣ 600 метр мебошад. нархи ҳавлӣ 620 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ва ин бошад худи ҳавлӣ аз поён. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз,